Мамнун набошанд. Не, мо якҷо зиндагӣ будем, пеш мебарем. Ман худам зани хонашин. Ҳам ака, худо ака барои коршона тия. Ҳам Россия ҳаста, ки бо моям як мисол зиндагиро пеш мебарем. 8 солои пеш бо беҳтар. Ман худам 11 сол дар Россия кор кардам. Бозори Садовода кор мекардам. Хай, омадам, ки бачаҳома фарзанд ва хонадор кардам. Дига намондам кор кардан. Гуфтам: «Чаҷон, шин, мо шумо нигоҳ мекунем». Ҳозир хонашинам. Аз киҷо пеш бурда метунем? Намешава, албатта. Хай, пул рӯй мекунанд, набоша, иҷа пул ҷой. Имкон аст. Ин ама хидм 18 солаем, лично имкон 100%. Ду баробари Россияра кор мекунӣ дар як моҳа, дар як рӯза. Ҳаст одам мекардагӣ, битона мекунам. Нек акба бисёрш айрӯи бесаводиву айрӯи дар вақтиш мактаба нахондан, мақсад надоранд, ягон сфера бизнес, ягон чи надоранд. Фақат чӣ медонанд? Ҳамиқа, ки мактаба тамом кунам, Россия мерам, ба ҳамиди Россия мешавам.